ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, никоси муҳимтарин хабарҳои рӯз аз шабакаи иттилоъоти ҷаҳонамо дар студия Парвиз Қурбонзода. 21 январ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳайати роҳбарикунандаи суди олии иқтисодӣ, вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, кумитаи телевизион ва радио ва як қатор муассисаҳои зертобеи кумитаи телевизион ва радио, агентиҳои хизмати давлатӣ, суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа, хадамоти иҷро, донишгоҳи давлатии тиббӣ, донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ, донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайн тағйироти кадрӣ ба амал бароварданд. мутобиқи банди 8 моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешниҳодҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Шермуҳаммад Шоҳиён, аз вазифаи раиси суди олии иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Мирзозода Рустам Пираҳмад, аз вазифаи муовини раиси суди олии иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Хайриддинзода Азизбек бо сабаби ба кори дигар гузаштан, аз вазифаи муовини раиси суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Исҳоқӣ Амирхон Нусратулло ва аз вазифаи судяи суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Азиззода Шодмони Шамс бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан ва дар бораи раиси суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб намудани Мирзозода Рустам Пираҳмад ирсол гардид. роҳбарони якчанд вазорату кумитаҳои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар сабаби расидан ба синни нафақа аз вазифа озод гардида, кадрҳои ҷавону соҳибтаҷриба ва забондону соҳибтахассус ба вазифаҳои масъулу роҳбарикунанда таъин гардиданд. зимни суҳбат пешвои миллат вазъи кунунӣ ва дурнамои соҳаҳои зикргардидаро ҳаматарафа таҳлилу баррасӣ намуда, ба кадрҳое ки ба вазифаҳои роҳбарӣ дар вазорату идораҳои давлатӣ ба фаъолият шурӯъ карданд, доир ба кору хизмати содиқонаю софдилона ба нафъи ватан ва мардуми Тоҷикистон дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд. таъкид гардид ки дар фаъолияти роҳбарӣ ба таъмини адолати судӣ ва волояти қонун дар ҷомеа, тарғибу ташвиқи фарҳанги волои миллӣ тавассути телевизион ва дигар воситаҳои ахбори omma, тарбияи кадрҳои ҷавону варзидаи забондону кордон, аз ҷумла дар соҳаи фарҳангу рӯзноманигорӣ, омодасозии варзишгарони сатҳи ҷаҳонӣ дар навъҳои миллию олимпии варзиш ва ҳамчунин ба истифодаи босамару ҳадафманди маблағҳои буҷетӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоянд. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҳасанзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳасанзода Гулнора Кенҷа бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2025. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи котиби шӯрои амнияти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Маҳмудзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Маҳмудзода Насрулло Раҳматҷон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи котиби шӯрои амнияти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2025. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, фармондеҳи қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Раҷабалӣ Раҳмоналӣ мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҷабалӣ Раҳмоналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, фармондеҳи қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2025. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми фармондеҳи қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори сарситоди қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Раҷабзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҷабзода Муродалӣ Раҷаб
бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори сарситоди қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи директори агентии хизмати давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Давлатов. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Давлатов Ҷума Муҳаммадалиевич бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори агентии хизмати давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2025. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Каримзода Шараф. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Каримзода Шараф бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Давлатзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Давлатзода Қиёмиддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Назарзода Рустам. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Назарзода Рустам бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи раиси Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Саид. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Саид Нуриддин Саид бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи раиси Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Муҳаммадҷонзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Муҳаммадҷонзода Олимҷон Обидҷон бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Раҳматуллозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Раҳматуллозода Сахидод Раҳматулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини раиси Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Абдуллозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Абдуллозода Умеда Бегмурод бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина озод намудани Саидзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Саидзода Носир озод
бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Давлатзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Давлатзода Дилмурод Ашурбек бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Саидвализода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Саидвализода Барно Саиднабӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи сардори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Абдуллозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Абдуллозода Аҳтам Рустам бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино озод намудани Гулзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Гулзода Маҳмадшоҳ Қурбоналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи ректори донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмуъмин Раҳимов озод намудани Абдуллозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Абдуллозода Муҳаммадшоҳ Мирзохон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмуъмин Раҳимов озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таҳсилоти олии касбии донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон озод намудани Ғанизода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ғанизода Ҷамшед Шуҷоат бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таҳсилоти олии касбии донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии ҷаҳоннамо озод намудани Шамсиддинзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шамсуддинзода Садриддин Зайниддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори муассисаи давлатии ҷаҳоннамо озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини якуми директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина озод намудани Азизов. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Азизов Каримҷон Эшонович бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини якуми директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи сардори саридораи бойгонии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Лангарӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Лангарӣ Ҷамила Салмон
бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи сардори саридораи бойгонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини сардори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Аҳмадзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Аҳмадзода Дилноза Давроналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳалимзод Абдураҳмон Достӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2025. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ғанизода Шӯҳрат Абдулмаҷид бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори раёсати ҳуқуқи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Холмаҳмадзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Холмаҳмадзода Солиҳа вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи директори агентии хизмати давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Идрисзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Идрисзода Илёс Мумин директори агентии хизмати давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини якуми раиси кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, фармондеҳи қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Раҷабзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Раҷабзода Муродалӣ Раҷаб муовини якуми раиси кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, фармондеҳи қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2025. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Раҷабалӣ Раҳмоналӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Раҷабалӣ Раҳмоналӣ раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Саидзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Саидзода Носир Озод раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи раиси кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Раҳматуллозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Раҳматуллозода Сахидод Раҳматулло раиси кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ҳалимзод. дар бораи
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад ҳалимзод абдураҳмон достӣ директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина таъин намудани Шамсуддинзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шамсуддинзода Садриддин Зайниддин директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи директори муассисаи давлатии ҷаҳоннамо таъин намудани соҳибназари М. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад соҳибназари Муҳаммади Ғоиб директори муассисаи давлатии ҷаҳоннамо таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи муовини якуми директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина таъин намудани Зокирзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Зокирзода Маҳмад Ёқуб Раҷабалӣ муовини якуми директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи сардори хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Абдуллозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Абдуллозода Аҳтам Рустам сардори хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино таъин намудани Муҳиддин. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Муҳиддин Нуриддин Давлаталӣ ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи ректори муассисаи давлатии таҳсилоти олии касбии донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон таъин намудани Ҷурахонзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ҷурахонзода Сироҷиддин Шамсулло ректори муассисаи давлатии таҳсилоти олии касбии донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи ректори донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмуъмин Раҳимов таъин намудани Иброҳимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Иброҳимзода Амир Муддин ректори донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмуъмин Раҳимов таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи сардори саридораи бойгонии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Лутфия Шариф сардори саридораи бойгонии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон.